ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони сомонаи телевизион. дӯстони гиромӣ, дар давори имрӯза боз як чанд мошинҳои нав равон кардан мо қабул кардем ва шумо пешниҳод мекунем ба онҳо арзон. Агар шумо ҳам хона, мошин, замин, квартира, ягон техника, ягон компания умуман чизе барои фурӯш реклама дошта бошед, маълумот сурат монбошад, дар ин ватсап мо равона намоед. Мо дар видеоҳои баъда дар реклама мегузорем. фикротонро дар комментария бинависед. Аз кадом нуқтаи Торикистон чӣ хел мошинҳо, кадом маркаи мошинҳои арзон ё қимат лозим аст, мо бо воситаи фикри шумо кор мекунем. мошинҳоро тибқи фикри шумо пешниҳод мекунем. Фақат ба видеоро лайк гузоред, ба канали мо подписатсия кунед. Зангулачаро зер кунед, видеои нав қабул мекунем. Фақат дастгирӣ аз шумо пешравии мошинҳои ҷолиб, мошинҳои беҳтарин ба нархҳои арзон аз мо дӯстони азиз. ба ҳамаи шумо тамошои бухароғат мегзарем ба эълони мошинҳои имрӯза дӯстони азиз. Якум мошин фурӯш дӯстони азиз, Daewoo Matiz айни ҳол дар ҳисор қарор дорад. Нархаш 20000 сомонӣ, сӯзишворист бензини газ дастай. Мошин мегӯяд дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Фақат машина мегиред, ҳай мекунед. Бензини газ сӯзишворист, солаш 1998 солай. Бо арзон ҳам мешавад. Дар ҳамин номерои 907 83 1344 занг занед. маълумоти мухтасара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Хоб коробка передач мега автоматика, мотор, объемаш 0.8 литр. Солаш 98 сол дӯстони азиз. Агар шумо ягон хона, мошин чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, маълумот сурат монбошад, роҳи камера доред. Як лайки бефола зер кунед, далчи видеоро дӯстони азиз тамошо кунед. соҳиби мошин боз қайд карда ки срочно сумдар корай як кадом проблема айда дучор шудагиан, барои мошина мо мефурӯшем. нархаш 20000 сомон, Daewoo Matiz. дар ҳолати беҳтарин қарор доштааст. ва мошини навбатӣ бардори гиромӣ Lada 010 айни ҳол дар Москва ҳаст. мошин мега дар Москва қарор дорад. нарх 70000 рублай. сӯзишворист бензин. фақат ба бензин мегардад, газа дидаги нестай. мошин навай мега фасон пачка, дохилиш тоза, дарош хушру кор мекунад, магнитофонош 100% кор мекунад. бо арзон ҳам мешавад. мотораш 1.6 простой. коробка передачи механикаи бародари гиромӣ. дар ҳами рақамҳои рӯи экранда занг мезанед. +7 977 59 32 542 занг мезанем. маълумоти мухтасара оиди мошин мегирем, муомила мекунем. кадом мошин харид, маромат занг занед. хоҳиш кардаем ки бародаре ки мошин харед занг занед. беҳуда занг назанед. бо арзон ҳам мешавад. мошини фасони ягон дард надорад. сеюм мошини фурӯши дӯстони азиз, Opel Caravan айни ҳол дар шаҳри Тус қарор дорад. нархаш 49000 сомонай, сӯзишвориш бензин. соҳиби мошин қайд карда мега ки состояни мошин вагонай бародари гиромӣ. состояниш вагонай 1 сола ҳуҷҷат дорад. дар соли документош полни 100% ҷавоб метем. мошин тоза, кондитсионерш кор мекунад. дарош ҳамаш фасон, дарунш тоза, моторш нав пачка, аккумулятор, хулоса ҳама тараф ҳам мошин 100%. соли мошин мега 97 солай, сӯзишворист бензин. фақат ба бензин мегардад. мотор 1.6 простой. коробка передачи механика. дар ҳамин номерои дар рӯи экранда занг мезанед. 931 19 9001 занг занед. маълумоти зиёдтара пайдо кунед. бо арзон ҳам мешавад. камтар муомила ҳам карда мешавад. видеоро тамошо кунед, бародар азиз, лайк камонед. дар пеш мошинҳои нав шуморо ҷо дорам. то охира тамошо кунед. ҳама ина мошинҳоро қариб мо дӯстони мондагием барои шумо. фақат дастгирӣ кунед. хоб, мошин навбатии чорум бародар азиз, Daewoo Lanos айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 13000 сомонай, сӯзишвориш бензини газай. солаш 99 солай. мошин мега фақат краска талаб аст. дар ҳами экран дидесен, аз рӯи сурати мошин дидесен ки камтарак мошина чо мекунем, краска мекунем, баъд ҳай мекунем. солаш 99 солай, мотораш 1.6 литрай. хоб, коробка передачи механикай дар ҳамин номерои рӯи экранда занг мезанем. бо камтара мега чақчақ мекунем. мақсад ки муомила мекунем, арзон ҳам када метием дӯстони азиз. хулоса ҳамин қадар дорад, краска кардан дакора. ва инак дӯстони азиз, мошини панҷуми мо Chevrolet Lacetti. ҳам бародарое ки мегуфтем дар комментар ака Lacetti, ина барои шумо Lacetti фасон. нархаш 45000 сомонай,
дар Қурғантепа, яъне ки дар Бухтар қарор доштааст. Сӯзишвориш бензини холӣ, солаш 2008 солай, объём мотораш 1.6, коробка передачи автоматика. дар ҳамин рақамҳои 777 77 14 90 занг мезанем, бо маълумоти пурра аз соҳиби мошин дастрас мекунем. дӯстони азиз, бо арзон ҳам мешавад. вақте ки дастгирӣ бошад, дӯстони азиз, мошинҳои нав ҳам вақт мешавад. лайк кишид, мошин мешавад. дӯстони азиз, фақат дастгирӣ кунен, видеонаро то охир тамошо кунен. боз мошинҳои беҳтарин шумо раҷа дора. Chevrolet Lacetti айни ҳол дар Қурғонтепа қарор дорад. 45000 сомон. занг занем, маълумоти мухтасара пайдо кунем. шашм мошини фурӯшӣ, дӯстони азиз, Daewoo Nexi мошини беҳтарин, рангаш аз рӯи рангаш маълум аст. мошини фасонай айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархаш 27500 сомони тоҷикӣ. сӯзишворӣ бошад бензини газ, солаш 94 солай, мошини уқа, мошини навай некор, солаш мақсад меояд. 94 сол, мотораш 1.6 литр, механика, коробка передачи, яъне механика дастай. рақамҳои соҳиби мошин 918 88 66 занг занем, маълумоти пурра аз соҳиби мошин дастрас кунен. бо камтар муомила мекунен, арзон мешавад. хоб нашод дарунаш соҳиби мошин қайд карда ки мошин фасонай пачкай, дохилиш тоза кондисионер, печка мечка ҳамаш хулоса 100% ягон дард надора. мошина мегирен, фақат ҳай мекунен. мошини навбатӣ, бародари азиз, бародаре ки мегуфтанд бародар 06 парто 06 парто, ина барои шумо 06. айни ҳол дар Боҷон Ғафуров қарор дорад. нархаш 17000 сомон. мошин фасонай пачкай, айрӯи видам хатам дидестен ки мошин тозаи пачкай, 17000 сомон. сӯзишвориш бензини газай, ҳам бензин ҳам газ хатм мегардад. солаш 98 солай, мотораш 1.6. хоб коробка передачи механика, дар ҳамин рақамҳои рӯи экран 937 30 занг мезанем, бо арзон ҳам мешавад. соҳиби мошин маълумот додаги ки нашод документош ҷавоб метем. тозагӣ даруну берунаш ҳама тарафа 100% ягон дард надора. ҳай мошина ҳам мешавад, мегам мақсад. занг мезанем, бо маълумота тавассути телефон дастрас мекунем. азиз, чахчақ мекунем, муомила ҳам дора, мегам. лайкор амонен, далчи видеои навбатира, мошинҳои навбатира тамошо кунем. дӯстони азиз, мошини навбатии дигар, дӯстони азиз, ВАЗ 21099 дар матча, намедонам ки ҷода боша. агар ҳукумат занг зананд, ҳам хел маълумот доданд. дӯстони азиз, дар матча қарор дорад. нархаш 13000 сомони тоҷикӣ. дӯстони азиз, сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, солаш 97 сол, мотораш 1.6 простой, бо арзон ҳам мешавад. мега дар ҳамин рақамҳои 931 20 23 20 занг занен, боз муомила ҳам дорад. мошини фасонай, мега мотораш 100% кор мекунад, документош хулосаоли дорад. соҳиби мошин гуфтаге ки занг занем, боз оиди маълумотҳои мошин боз мухтасар маълумот метам. савдо тавассути мошин мешавад. дӯстони азиз, коробка передачи механика, мотораш 1.6, айни ҳол дар матча қарор доштааст. нархаш 13000 сомонӣ.